ноҳияи Файзобод воқеан ҳам яке аз ноҳияҳои пурфайзи ҷумҳурии Тоҷикистон аст, ки ин лаҳза мо гурӯҳи эҷодии телевизиони Тоҷикистон дар ноҳияи Файзобод қарор дорем ва барномаи навбатии табиати Тоҷикистонро аз ноҳияи Файзобод тақдими шумо мегардонем. Бо мо бошед. аз чаҳор тараф ҳалқаи кӯҳҳои баланду солор печонидаанд. кӯҳсорони сокиту хомӯш ин мавзеи диловезро аз шамолу бодҳо нигоҳ доштанд. дар ноҳияи Файзобод ба се минтақа ҷудо гардида, кормандон аз рӯи масъулияти бардоштдошта хизматрасонӣ намуда истоданд. воқеан ҳам Тоҷикистон бо табиати беҳамтояш сарзамини диловезу пурнакҳат аст. вазиши рушду равнақ ёфтани соҳаи хоҷагии ҷангал ва барои сарсабзу хуррам гаштани ҳар гӯшаи диёри маҳбубамон ҷумҳурии Тоҷикистон барномаҳои махсусро ба тавсиб расондааст, ки ин лаҳза мо қарор дорем дар яке аз минтақаи ҷангалпарварии ноҳияи Файзобод, ки дар асоси барномаи рушди соҳаи ҷангалпарварӣ, ки то соли 2026 ба тавсиб расидааст, бунёди боғро дар масоҳати 4 гектар ба роҳ мондаанд ва ин бошад боғи меваи зардолу мебошад, ки ба рушду равнақ ёфтани соҳа аз манфиат давлати хоҷагии ҷангали ноҳияи Файзобод дар асоси барномаи рушди соҳаи ҷангал, ки дар давраи солҳои 2022-26 дар бар мегирад, дар ин муддат дар майдони 20 гектар бунёди ҷангалзорҳои нав, зиёда аз 21 гектар плантатсияҳои боғҳои нав гузаронида шудааст. дар майдони 98 гектар дар ин муддат барқарорсозии ҷангалзорҳои нав гузаронида шудааст. 2026 дар масоҳати 6 гектар корҳои бунёду барқарорсозии ҷангал иҷро гардид. аз он ҷумла 1750 бехниҳоли ҳамешасабз шинондем ва дар масоҳати 4 гектар ниҳолҳои мевадиҳанда ба монанди себ, чормағз, гелос, зарлолу шинондем. дар масоҳати 52 гектар ба миқдори 8000 бех дарахт, аз он ҷумла 1000 бех қарағоч, 1000 бех акатсия, 400 бех чормағз, 600 бех зардолу, 3000 бех хуч. дар шоҳрҳои Душанбе, Файзобод дар масоҳати 3.5 гектар ба миқдори 2500 бех ниҳолҳои ҳамешасабз шинонда шуд. дар майдони зиёда аз 20 гектар ҳамин соли гузашта, соли 2025, дар майдони 20 гектар барқарорсозии ҷангал аз қабили дарахтони акатсия, қарағоч, дарахтони хуч, дарахтони ҳамешасабзи санавбар, дарахтони ҳамешасабзу ҷангалӣ гузаронида шуд. оиди барномаи кабудизоркунӣ аз қабили арча 1250 бех, арча 750 бех дарахтони қарағочу акатсия, яъне дарахтони ҷангалӣ. тақа дар асоси барномаи давлатии кабудизоркунӣ то соли 2040 дар масоҳати 30 гектар дарахтони гуногунро шинонданд ва маҳз мо дар назди дарахте ҳастем, ки ин дарахт акатсия ном дорад ва барои табиати Тоҷикистон, умуман барои табиат аҳамияти гуногун дорад. дарахти акатсия аслан барои тоза нигоҳ доштани табиат ва хӯроки занбурҳо ва инчунин сояафкан ва дар баробари ин хокро аз эрозия эмин медорад. дар майдони 1.5 гектар муассиса тасмим гирифтааст, ки оиди барномаи кабудизоркунӣ, ки давраи то солҳои 2040 дар бар мегирад, дар майдони 1.5 гектар дар минтақаи ҷангалпарварии Сурхоб дар мавзеи бустон парвариши ниҳолҳои ҳамешасабзу сояафкан ва мевадиҳандаро ба роҳ монда шудааст, ки айни замон дар сабзиши нағз қарор дорад. кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи солҳои 2040 нақша чорабиниҳо таҳия карда ба ҷомаатҳои шаҳраки деҳоти ноҳия ба мувофиқа карда шудааст. то имрӯз дар ноҳия нақшае ки иҷроиши нақша 16000 бехро дар бар мегирифт, то имрӯз дар ноҳия беш аз 12759 бех ниҳолҳои ҳамешасабз, ороишӣ, сояафкан ва мевадиҳанда дар тамоми шаклҳои фаъолияти хоҷагидорӣ шинода шудааст. ҳамзамон ташкилоту муассисаҳое ки дар ноҳия фаъолият мекунанд, беморхонаи марказӣ, шӯъбаи маорифи ноҳияи Файзобод, дигар ташкилотҳои ҷамъиятӣ ӯҳдадор гардиданд, ки дар ин маъракаи муҳим саҳми худро гузоранд. ноҳияи Файзобод яке аз ноҳияҳое мебошад, ки транзитӣ мебошад. аз дохили ноҳия сайёҳон ва меҳмонон ба тарафи шаҳри Роғун ва водии Рашт сафар мекунанд. аз ин хотир мо ҳамеша кӯшиш менамоем, ки шоҳроҳи ноҳияи Файзобод ҳамеша зебо, тоза, озода бошад. имрӯз ноҳияи Файзобод дар як сатҳи бисёр ҳам хуб шоҳро дар
ҳам аз ҳисоби тозагӣ ва ҳам аз ҳисоби сабзкунонӣ оро дода шудааст. нақшаи чорабинӣ барои соли 2026 оиди кабудизоркунӣ 950 бех дарахтҳои гуногунро дар бар мегирад, ки аз он мевадиҳанда ҳамеша сабз сояфкан мебошад. дар соли равон дар мавсими кабудизоркунӣ дар ҳудуди шоҳроҳ, дар назди муассисаҳои таълимӣ ва дар корхонаҳо ва дар хоҷагиҳои деҳқонии ҳудуди ҷамоат зиёда аз 250 бех дарахтони сояафкан ҳамеша сабз ва мевадиҳанда шинонда шуд. мақсади асосии кабудизоркунӣ ин пешгирии ҳолатҳои фавқулода мебошад. аз ҷиҳати экологӣ, тоза нигоҳ доштани ҳаво, гирду атроф ва зебоигии табиат бо ҳамин мақсад мебошад. дар ҳудуди ҷамоат муассисаҳои таълимӣ тандурустӣ мебошад, бахусус боғчаҳои кӯдакона мебошад, ки дар гирду атрофи ҳамон корхонаи муассисаҳо бисёртар дарахтони ҳамеша сабз сояафкан шинонида мешавад. кабудизоркунӣ ки то соли 2040ро дар бар мегирад, корхонаи мо то ба имрӯз дар маркази ноҳия зиёда аз 1000 ниҳоли сояафкану ороишӣ шинонида дар ҳолати хуби сабзиш айни ҳол қарор доранд ва инчунин ҳамасола ҳар як мавсимда гулҳои мавсимӣ ва доимӣ шинонида нигоҳубин мекунем ва сабзиши доими онҳоро таъмин менамоем. умуман дар ҳамин давра то ба ҳамин рӯз дар соли ҷорӣ зиёда аз 70 000 ниҳолҳои гули ҳамешагиву гулҳои мавсимӣ шинонидем, ки айни ҳол дар ҳолати хуби сабзиш қарор доранд. аз қабили гули лола мегӯем ё ин ки тулпан, мо 65 000 ниҳоли гули тулпан шинонида айни ҳол сабзиши табиати тоҷикистон зебогиҳои хоси худро дорад. ин лаҳза ёдовар мешавем, ки барномаи табиати тоҷикистон аз ноҳияи файзобод пахш гардид, ки ҳар яке шумо метавонед аз ин табиати барҳаво, аз ин зебогиҳои мавзеъҳои ҷумҳурии тоҷикистон омада аз наздик як таассуроти негиред ва баҳравар гардед. ин лаҳза барномаи табиати тоҷикистон ба анҷом мерасад. то барномаи оянда